Underground, Favik ina underground чурай хта. Ма рэпер, батлер, музыка, дару паром истода як ран, калима ҷан. Тақадишаш ба як зан, ушаш ба як зан, абридабад. Инами пацан. Ты рэперист нести, ты футболисти. Теда басай арепти гирифтани ойликан. Акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки қадди шумо паст аст мехоҳед қадди худро баланд кунед, ё ин ки сафедшавии пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред, ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои соф савдо. Барои харидорӣ намудан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 24 соат мебошад. Барои дигар давлатҳо бошад доставка 3 рӯз мебошад. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Салом алейкум салом одамои омадагида, салом алейкум нигеро, салом до одамои аршон кадошо гида, салом алейкум доваро салом татал пайнаро, бояд ма тариф кунам хумачиқе ки ма дара мегирам абарот 15-12-01 соли таваллуд 08-08 20 кори тора ман мекунам буд 21-00 патақадишаш ба як зан, ушаш ба як зан абридабад. Инами пацан дуюмин батли задагима набудак победа, неки фақат ба пеш ҳаракат кардам, ман накардам умеда. Имрӯз боя победаи дига мара интизорай, баро ки талантера ма дорам, мисағра ҷана дора фаҳмидӣ ира ҷо кида сарат то ки тамоми гапича задагӣ ма иҷаш кида дарс хонданот нафоридест ой барот вес репи тоҷикистон оли хоил мешавада талантои рептав 18-00-19 мо сохтем группае ки ягон кас тареби худаш ҳеҷ вақт намекаша курпа ҳама кас аз аввал мо сахт кардем бародаримона баъди бас кардана бояда баймон бародаримона қадамома зада пешда боварӣ кардама таланти хешда ягон кас да назани лешда сабр мекарда ҳамаш мешда накарафторои туфта уқакойбетитира гуфтам метавонида хондани тима туфтам фловалиш мешава буҷуқи муфта ма сахтам ягон одам наметавонад батл ба ма шуда баробар нарасидес вақтам тия ҳеҷ кайдаи батл неки маро бар ба орзуи деринам калон шидам да кучам так ягро ба хидм будам ёрдам надодай тағам ҳаракат да дасти хидмо миёвему барака гуфтам бота дароз наколи уқа наши турпачат ле гӯш накарда задам қадама ба пеш ҷои аввал фикри ойла бад аз о дӯсту ёру хеш хонама бой наметам ма бодо ирам шавад реш ма ба зону намезанам чанқаи назанинеш бисёрё барои пул мехонанд мусиқӣ ма бода омадам иҷа хидма муарриф кунӣ озодии суханронӣ навбати ҳариф мерасад да давраи навбатӣ бугӯ чӣ ба зиндагӣ мебарам ора ба пастӣ омӯхтаему ҳушёр гаштан да вақти мастӣ бо ҳамӯ кепкача кедиҳои штагӣ фикри зиндагӣ да сар гузашт давраи кӯдакӣ репта ҷеба мисли пода ҳаракат ба сӯи ҷар вақт дорум ки садома расонум да гӯши кар нобинорам бояд бина чӣ хе мехезам боло ҳозираш да давом метам намегума алвидо реп да бари май рӯшаним да торикӣ ин тихоби май ай давраи кӯдакӣ реп да дили май менавозам мусиқӣ на мемонам ма кунам зиқӣ яв реп да бари май рӯшаним да торикӣ ин тихоби май ай давраи кӯдакӣ реп да дили май менавозам мусиқӣ на мемонам ма бекашашами майда азори як номи кӯча гелистон ба таваллуд чиди як кӯдак мара диданд аму вақт гуфтам ояндаи изуре кадоми мара безеб мегуфтад ман мегуфтаму кураи падараму бегада кор буд ӯ ҳаму ҷамон неки занг зада гуфта ки номшамо нен кумрон оста ҳамихе калон шудем ба одоб ранги дига кӯдако поматар намекардам да об баъди чанд қад ин кӯдак рафт синфи якана баъд сарши дактаги чашм шид син як баъди як муддат рафтем бо мо синфи д даёди ки ҳастай гапи саре да дарени г хуласи гап амихе калон шудем чӣ хелеги иҷатемай ма рафтезе хабке эки яке зак пайдош ребда рафтама байро аяму охар гап мегуфтанд мара бахило неки ман коршон надоштам барои ки мара ором мекард рек якай баха маем да тагидом мақсад мондам ба хидмат ки бояд шиносанма бояд ҳама бедама да салом вақте мебинанд ма оста ҳамихе сабти треки аввалин пеша як гапа гуфтан ай пеш мара аввал бин меҳнат карда суми записам ман мекардам ҷам ай мардам пил нагирифтем ки нашава бо сарам хам хуласи ҳами гапо бузаки ҷинги лапо мозги сарафо лекин ки утемай наогирабо моҳи декабр омадам ма рептиҷи ама бедак тинҷида каш мемардам бадам ҳечи як мен барномаи ма бедак димисра оста мешава главни иваз нашава хислат бад бромадам муҳориба ҳаракати полуфинал ҳамаш мешава зато ба хидмат пайдо кардам ма чанд та дӯст наздик нашидам оидаки алиш мекунам пӯст чотка ремерем бо бариқати ман мегум ки да байну ма сахт
сахтым дареб даёта проблема да любой чи ман мерасонум захмада ты мама мекунам тариф тока хидма не да кошава мекунам тырам даже минусу мехоа ки ты просто бойти его аиджа брай да без я минут Ма как будто барома дорум да концертма да иҷа да сафи пешам гап да бурайти сар меша дертар ма намегум боюм ё дорум стил ё ки да иҷа ҳамаша каммай бикихита тариф неки ҳама медона ки гап да шикаммай реп даг ми да сарат медро балюбе мада дар кор нест пиярат репи ма ранги метро ки пропускат намекина ягон стан сара саволи ма да ҷавоб печи ба одамое ки зуран ҳама вақт хапан ту мухлиси репи тоҷикӣ гап да эки ма мухлиси репи Ana gabdaki jo Daki zay ma ba joya chansi chor Gar maghlub sham khayni cho Neki maghlub sham icho Pretenziya chi ay vaqte ki khitam medoni ki man mearzim ba tarifa man ashoti tu ichi namegum Просто бачай хубай харифам медонум ки теҷай хунданам даже трам ку мехӯбум ки ами таланта ягон вақт шави ноил Просто мефами мава ты барин Рэпер бози бисёрай Неки мая намуде мехонам ки гушкини мегуй Рэпи тайёрай Кайгу таба Бемомо беста Беприпефа Далене Агушон рэп манои аётали ки рэпшон бемаъне битаба гиря овардани ёда стили паранаве ба худо ман намедонистам ки ҷада соф нусрати лонли дар жеребьёвка ҳамаша дидум гуфтум айдастшум чӣ кор мия иними ту айдаст чӣ кор мия и бооварда як каша ма беаҷира мегум бия да и карнист парда каша майли аму хебе қарибу наё ки даана буя мияка ма тура нагуфтум ёрдамат наметайни миякад ма айти катамаран месозуме трубаи навад то ки сахибшина қайрокум рост дубай рава ова мора ишка намешноса мухлисомон да батломон неги тай тарсаи танзима лек ами жеребьёвка намешид қатид батл намекад шлампансима ма метонистам нихекунам гушка ма метонистам нихекунам ты ҳарчи бугимаву да ҷавоби гуфтанот ди трек таиними доваро да бумонум якум диюмрам дальши бигзарум тамом дилум да ты неву да фикрои сарфшидан месӯза ты ранги аруси бефигура ранги музадузи бемуза намедонӣ ки ҷоша қапи любой намуд никантуи ранги бомжои қатмандуи ранги муши рататуи бо як чизи дигар мегум то ки ты хабара ҳама да бари генда ма зодаи батлум яъне абари генма як хеле шайҳози хича дидестай да финал бехеза айхов ки миштай таи чашм фингал барое ки ма омадаму намемонум байлда пробела ма мекунам стилма ҳам ба минус ҳам акапела батли тоҷикира зебиш чирк балчиқай сардор гап нест гӯшотона ҷиқен ки меҷиқа зардов гапҳои ноҷо мора метоне чибане хоида даҳада мемонум ки наги чи ма некад ту ҳози ами ма ҳози чим чизо гуфтаистам ту ягон чира фаҳмидасти бра ту ҳози ай гапҳом ягон чи фаҳмидасти ҳамун нафаҳмидагиит хубай барое ки додести ира бине дилтон намесӯзашаи ишакад яла тай тарда сараш дозем полои зала шака швабра шакл ран ти ангада гандамонам будӣ ход тира ҳамун чизома тия братан мегуфтум хиёл мекардам ки ягон хеш тавоши аве хапке раунди май хапку чӣ газести ту хапку афтия биака хай тӯзи усу нақл кардести ты ҷарад нишонте ты чӣ шаш мақом нақл кардести усу риф мақапидести треб нишонте ты читка нишонте ма беминусам боша не ки ма да хидмо стил тайёр карда омадагиам беминусам боша ма ба номи аллоҳ намедонистам ки и батл беминуса вақте ки жеребьёвка кардам ба худо қасам видеоя надидам ки ма 500 сомон метиям ма не ки тия бачаё ча мегуфтум просто армад буд вақте ки жеребьёвка да хеле ғалтид баъде ки фаҳмидам ки беминуса не ки ма беминусам да ты читка тайёр мекунам чӣ тайёр мекунам се гӯш кӯ ма касали реп чистам ҳақ мегум накада фреп тирама да репи тоҷикӣ метонам бикунам кор ки накадаги боша ягон одам мара насиҳат мекард отам қади бала боло нашин бачам ты чӣ ты ки кани бугу мада ки ирус ма кора мекунам ки тира даҷа бикунам удивид вирус да гӯши ты мераса вақте ки бифаҳми ки ай буби ты меги ки устодои ма ки ты меги ки устодои ты чӣ обрӯй ки не ки ман метонам бихонам фристайл любой намуд любой читка любой намуди техника қати ты мезанам да сари ты любой намуди баклашка фаҳмиде қатичаегу гир
Я заряжать мекунем та саат фоиза то зиреб меги ты хиол мекуни ки ты рэперисти? Ты рэперист нести, ты футболисти. А нехтарша бугум ты вратаристи. Хаваям вечно да замена меисти. Даже иша хама медона ки да болой бид я таксисти. Бо чо мекуни да амиджа тема мекуни? Чи понт кадести? Ты чи понт кадести? Ҷомадай ба ман ту чӣ гуфтести? Чӣ гуфтести? Клоуни чӣ? Ту рэп нишонте, ту рэп хон. Барои лайк мондан ҳар ҳафта 1500 сомонӣ дар сайти RapTJ ба 5 нафаре ки дар як ҳафта аз ҳама бисёр лайк меона дода мешавад. Ба ҷои якум 500 сомонӣ, ба ҷои дуюм 400 сомонӣ, ба ҷои сеюм 300 сомонӣ, ба ҷои чорум 200 сомонӣ ва ба ҷои панҷум 100 сомонӣ. Лайкҳоро бояд дар сайти RapTJ гузоред, яъне дар сайти RapTJ худро регистратсия мекунед ва ба трекҳои дар сайти RapTJ буда лайк мегузоред. Рӯйхати лайк ҳафтаро метавонед дар саҳифаи тренди сайти RapTJ дастрас намоед. Ҳамчунон реперон низ метавонанд дар сайти RapTJ ҳар ҳафта 1500 сомонӣ кор кунанд. Читав. Онҳо низ худро дар сайти RapTJ регистратсия мекунанд ва дар сайти RapTJ репи худро дохил мекунанд ва дар муддати як ҳафта 5 треки аз ҳама бисёр лайк гирифта соҳиби 500, 400, 300, 200 ва 100 сомонӣ мешавад. Рӯйхати реп ҳафтаро низ аз саҳифаи тренди сайти RapTJ дастрас кардан мумкин аст. ҳар ҳафта соҳиби 3000 сомон реперон ва мухлисони репи тоҷик мешаванд. Бо сайти rap.tj бошед. Begidasta bolok, marangustan ibatlan ya gumbalok. Yod giren çitari kafundan imaytonan kazaki uyandan dora batın. Maberun ayınca hırmati khırnamet donum rubaruda olam ibatın. Gazabim barana yoreki gazamaz bir megantaşın moda brindatın. Vakti gida rubaru tomayın bovar gidi. Şansı baridan ton. Marana bine baçaş bikam. Harifi mara ranguruşkan. Ma rapper, butler, muzikan, daru parum istoda yagaran. Kalima can, tudu can. Ray nefas neşin neşavatan. Dabatli istollamayım gigan. Yaneki kalontar ayhamatan. Begidasta bolok. Begidasta bolok. Begidasta bolok. Çitari kafundan ibatlan gök. Begidasta bolok. Begidasta bolok. Begidasta bolok. Bana çıkanı bir takıldı makula hamu dori me kıtna mudi hadekre koma. Rakitene ki minus hadi geçime kavatadı boçi me konu içindeki beşomat kıjamat ah. Bana zavadın mekana beat. Bagizala me şavrangi beat. Tasarım yakala gatta beat. Fora do burun akıma sabit. O son estaj tu kuşişnake. Sarbasanlar şakime para hunimake. Dur begir kheta agar doshta boshi aql. Mama me unum kivenati chasola kana kima barbul batayaql. Mana chikale ki fora mana bonya mudi sukhana me kidan dalo boykas. Mana me fora ki yana mude bakana mai tonar nazat kana lu bonya tas tas pas na me shava. To vaqta ki na taraza bonum pas mas na me shava. To vaqta na kafa mikrofonum. Baroy hami. Begidasta bolok. Begidasta bolok. Begidasta bolok читари Бандора бача даста Изверта да подарка нестай Да ходани итарио мегира хандан Туба хами холяк дигаша механдан Бисёри ишта минус надоран хиссиёт Аша зиёт Акай дудхам ҷои дилбанд аз сар сабте Бади припер Amca prepare for. Yeah. Da خودانی ایتاریو میگیره خندان بابا همی هول یک دیگه شب میخندن بسیاریش دم مینوس نداره حسیات برای امین شانسی بخت برچونای زیاد هولی خیلی میزنید دو در برای درن کتای مت دا ایجاده برای امین برو بر نکی خطاب ما صد فویس قوام ما صرف کنم میشه تمام برای امین چی اکاو چرا Saberneki naubati Yani Teze ver joyte icanes Maximum Tayde ver Sudjani ver Balnate i šajtona Tara 0 grame zana daže bu šajtona Boja dravija ma baron peš Heš ma peš Nakadam famidi Marrakeš Megan i kabridi faka brate ba peš Boja hmani šobatam kilozi maj mada keš Fahmo Ake pala sama holika
да басай арептиджи гирифтани ойликн чи дар кор гирифтанамай сумоша доди худо худаш нахурд ида дод суми оша беабед моди тура фамидеси марае дура дига намекне гапачақ бите басе ки мегуй ора метоно бакане мапачақ io regario nesca io ceni monesta nesta adesso me paran resca batla boy metivo DJ hamuja besta Oma da peşme odisiya Batana ezelin dori bisyor hissiyot Ragi una ulenin İcanes benin Zivena gihta kaldu Budu da halos iştim buku Nagı dünyoya gardun Гушкине. Тебе не стыдно? Тебя одного не хватает? Ина андеграунд, Павик, ина андеграунд, чурай Хватит бегать за чужими юбками. Андер бутку? Я андеграунд был. Asali şerine kitabarma İltimos asabina şattaga puyma Mislitana milyovo madiga Khiyona mamekani modiga Te sohaya reparidi Prosta gıhkadi Kabul ki ciddi Ecindi Inna transporte akıtote Hama işmu da rap Betolken Te sohaya reparidi Prosta gıhkadi Kabul ki ciddi Ecindi Inna transporte akıtote Hama işmu da rap Betolken Imruzajda I život ima da žetva Nıhıta isna kızında ti уже mертва Beyagom potu front akı megufat Kaptı Inna içilik amaktı Zarijat aftama Kıştın dima rifma